Ина, бародаро, Xiaomi 13 Lite, бародаро, 256 ба 8, оперативкаш, коробкаш қатия. Нархш, бародарҷоно, 2800 сомон, 2800 сом, 256 ба 8. Инаишам, бародаро, инаям гарени телефони зура. Ина иш нархш, бародаро, 3900 сомон. Ина Redmi 12X, инаиш 12X, 3900 сомон. Инаям телефон састани зура, и ҳардиш коробка дора, ина документош қатиян. Телефон састанишон зур зура, бародаро. Кадомтон телефони килана доред, даст кун беу. Ина алишида биен, алишида чанд сим меарза, ҳамин бозорда арзиш чанд сими дора, бародаро, биёрем, битем болои шумтен, телефони пачка бигирем, бародаро. Ина, марҳамат, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо меяд магазини акайсмо Қарғанда. Ина акция карга, любой модело ҳаст. Ина iPhone 15 мегири, 16 мегири, 11 мегири, Тайланд мегири, любой модел телефона дорум, бародаро. Ина Қарған, бозори Фарғон, дукони 121, магазини акай Сипона. Қарғанда акция карга магазини акай Сипон, арзон арзон. Ина, бародаро, биёем, бигирем, бира. Ина, марҳамат, кадомтон бигирем, доставка 25 шаҳр наи вилояти Хатлон, ашёти ма бепула. Доставка 25 шаҳр наи вилояти Хатлон бепула. Бародаро, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, ҳамаи шумо намеяд, бародаро. Ина, марҳамат, телефони пачка мегири, беу мегири, любой наму телефона дорум.